холодильниковая фирма Крисаль 2 дона мондагӣ, аз сиёҳаш 2 дона мондагӣ, аиш 1 дона мондагӣ, сиёҳи матви 1 дона мондагӣ, аз сиёҳи шагӣ 2 дона мондагӣ. Ҳамаша аксия мекунем, нархҳои дастсафка ройгон аз ҳисоби хидмон мешавад. нархи сиёҳаш 4700 сомон, иш 4600 сомон мешавад. Дастсафка аз ҳисоби хидмон чӣ гуфтем ройгон, баландиш 2 метр, бари 6 сантиметр. Нигоҳ кунед, чӣ калони базебае. иш сиёҳи шагиш мешавад, холодильник шабини иш калон ай. Инҷа бо шиша дора, сим дора барои шиша мондан, 3 та полкаи шишагӣ дора, як та нахе кашкашак дора, як та бо 2 та, не дигимаш. 2 дона кашкашак дора барои мева, зеленгирӣ, ина барда ҷои кефир, ов, мондан, як та, 2 та, 3 та, 4 дона дига полка бараша дора. Маразелникшам калони хишлу ай. Ина 3 дона дига кашкашак дига дар маразелник мешавад. Шкафҳои пластмассӣ як та, 2 та, 3 та. Сифатҳои хуб ай. Баъд гарантӣ дорад, 3 сол гарантӣ доранд. И 3 соли Корея, ина корейский вариант мешавад. 271 литр холодильникша, 160 литр морозильникш мешавад. Ина иш сиёҳи матви мешавад, ям корейский вариант ай, ҳар души як чиз ай. Ина 4600 сомон, дастсафка аз ҳисоби хидмон ройгон мешавад. Ина нигоҳ кунед. Чӣ холодильникҳо калони хушрӯ. Баъд иҷа чанд намуди дигаш ҳам дорем. Ина майда мешавад калон, чӣ намуди хоҳем, холодильникам ҳаст, кондитсионерам ҳаст. Дастсафка установка кондитсионерро ройгон аз ҳисоби хидмон мешавад. Сезони кондитсионер омагиай. номерои болои экран дар WhatsApp дорем, дар WhatsApp метавонем муроҷиат кунем. Иншоалло ки дастсафка мекунем, ки ҷое хоҳем дастсафка аз ҳисоби хидмон ҳаст.